Салом бинандагони хабартиҷӣ. Ман умедворам шумо сеҳату саломат ҳастед, дар гӯҷое набошед, худо нигаҳбонатон бошад. Имрӯз боз як хабари хуш дорем, ки Бонки ҷаҳонӣ ба хонаводаҳои ниёзманди Тоҷикистон, ки кӯдакони зери 3 сол доранд, 500 сомонӣ, яъне $50 пардохт мекунад. Ба нақл аз Нигина Алиева, сухани дафтари намояндагии Бонки ҷаҳонӣ дар душанбе эълон кард, бар асоси омор ба ҳудуди 50,000 хонаводаи камдаромад дар Таҷикистон ин маблағ пардохт хоҳад шуд. Вай гуфт, ин маблағ дар қолаби кӯмаки $11 миллион Бонки ҷаҳонӣ дар тарҳи изтирории мубориза бо коронавирус ба хонаводаи камбархӯрдаи Тоҷикистон пардохт мешавад. Вай ҳамчунин афзуд, илова бар кӯмаки молӣ ба хонаводаҳои маҳрум иттилооти муҳиме дар бораи чигунагии муроқибат аз кӯдакон, тағзияи муносиб беҳдошт ва эҷоди муҳити солим, аминӣ ва қобили эътимод дар хона дар замони хуруҷи коронавирус дода мешавад. дӯстони азиз, ин хеле хуб буд, хеле хуб мешавад ва чӣ хеле ки гуфтед $11 миллион доллар бошад, ин ба ҳамаи Тоҷикистон бояд расад. Шумо чӣ фикр мекунед? ҳатман нависед дар комментария, ки гирифт пулро, ки нагирифт.